Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, Калхозобод, панҷшанбе бозори Узун. Дар ин видео навор кардем буғҳои гӯшоладор, буғҳои калон кам омода будааст, ядита навор кардем. Баъд буғҳо барои бастан буғачаҳои савдошидагӣ, вақти савдо ҳамаш ҳаст. Моли майда навор кардагем, ғуноҷӣ навор кардагем, баррора навор кардагем. Шумо фақат видеора ҳама ҷошо тамошо кунед, иншоалло ҳамаи нарху навора меёбед. Барои пешравии канал якта лайк, касе ки канали мо маъқул аст ба канали мо обуна шавед. Видеора то охир тамошо кунед. Раҳмат барои дастгирӣ. Сар кардем аз гоҳҳои гӯсаладор карпатмонанд. Гоҳи маҳаллияи сеимгоҳ гӯсолааш модда Саҳар бега 10 литр шир. Саҳар бега 10 литр шир нархша 15 000 мега, бозор то 12 000 кардааст. Гӯсолашам пародаш хуба. Гӯсолаш модда сеим зоид. Оғай қафо тамошо кунед. Гоҳи гӯсаладор, гоҳи пародӣ, гоҳи калон сеимзоид мега Саҳар бега 10 литр шир. Бо кафолатиш. Гӯсолаш нар модда? Муноҷин гӯсолаш. Бозор чанд кадакам? 10 000 бозор кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. Чӯчӯша биред дарози хушрӯа. Гов. Швед карпати тоза. Ё панҷум ё шашум зоид баъз моли деҳқон рост шуд теста ё панҷум ё шашум зоид мега. Нархаш 18 000. Бо савдо мешавад. Бозорда ӯзирашта нарх кардагӣ нест. Саҳар бега 6-7 литр шир дора мега. Бо кунҷора қати сабуз хӯрокша хушрӯ нигоҳ кунед то 10 литра медодааст. алафи холӣ қати 6-7 литр. гӯсолаш ғуноҷин. Швед карпати тоза. На ғуноҷинчаш. Синошон дарози хушрӯа. Гоҳай хафо тамошо кунед. беҳтарин гоҳай. Гоҳи гӯсаладори нав зоид. Теимзоид мега 3 рӯза гӯсала доштааст. Нархаш 10 000. Саҳар бега хушрӯ нигоҳ кунем мега то 10 литра шир медодааст. Бозор 9 000 кардааст. ӯзирашта додагӣ нест. Теимзоид гӯсолаш. Гӯсолаш пача. Буғҳо барои бастан, буғҳои средни ҳардуш якҷоя 17 000 савдо мешавад. Бозор ҳардуша якҷоя 14 000 карда. Ин сафед шабинем фарқи буда. Сои бошум. Якта лайк барои ҳамин братана. яке аз калонтарин буғҳои бозор. Чордаву 700 якас кардеста, 14 якас кардеста. Буғҳои калони Карпат.
Qo'y kalon baroy bastан. Ardisha kaloni fardo meshidagi 12,000 25,000 ҳардиш як ҷоя савдо мешавад бо бозор баландиш 21,000 ҳардиша як ҷоя кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. ҳозир вайшам сёмка мекунем. мана адии муш шам бад нест соза муқои фарбо мешидаги на муқочаи швед ҳозир 5500 кашокаш доранд. додагӣ нест. 5500 ба фикри ма камтара қимат аст. бо фикри худтона дар комментария бинависед. 57 боша биги гуфтеста 55 кардаеста. 5500 сомонӣ кардаеста ҳозир. дутта буқачаи карпат хо барои бастан 15300 ҳардуша якҷоя кад мезан. майдаш 7,5 8,5 Пародошон хуб айнаки. Савдо шид қай карпа. 6700 сум кардаеста 6750 сум. ҷои пулгириш мега 50 сомон дабай мондаги. Таки хеле савдо кадаги. Савдо рафто медам. Байда 50 сомон. Шастав савдо шида. Баракат шетия. 6700 сомони савдо шид. Бақаи карпат. чорта ғуноҷин мана барои мол кунем ғуноҷинои созам та калониш бо беҳтарина на дута майдаш 4,5 муомила дора на дута калониш 5,5 муомила дора 4,000 дута калон шакадаги ай майдора чанди кар 3600 якташа 3500 кардааст майдоша чорта ғуноҷин Şuna biliyoruz. Dutta bukaça. Ardışan bukaça. Bukaçayı ne demek? 3000 500 меган савдо мешава 27-26 баландиш кардааст 2600 ме карпача ахир савдо шудааст 5600 сомонӣ бародаро ҳозир фаҳмидем ин нарх сеюм даст будааст сеюм даст 5600 рухтаги якум даст 5300 савдо шудааст якум даст савдо шудаги дуюм даст бо байнда чанд савдо шудаги на сеюм даст
5600 savdo shida. Savdo shid g'unojincha. Behad narxi خوب. 1900 سومونی خرید است. 1900 سومونی. نرخی خوب. ارزونک. نیش 2800 خریده اید. 2800. بچه‌ای فرماگی من. نرخش 6000 میگه سودا میشه. بازار 49 کرده است. 4100 سومونی. یه یکم دست 4700 سومونی سودا شده است. بازی 49 کرده است میگه. بچه‌ای بوتی 7000 نرخش سودا میشه. بازار چند کدایشه نگفت متاسفانه. برای تماشا نه فقط مولا بروجین 5300 بازار 4300 کده است. ولی بخار هفتگی نیست. اون شای گوشه باردار سرا باردار بزای میس نکتی بزای افغانی چالش نسیتش 1500 گفتسته سودا میشه. بزای چالش بازار چند کدایشه نگفته است. نقشخوری فربه سودا شد 2500 2500 5 تا بارچه‌ای که شیر در کار نیست علافی هم 900 سمینه 4 تاش نه خوب بودگی 950 بازار ولی کنکریت نرخ نکرده ولی سهر سودا است. قشقرچوی الیتا هارو دارگینه یون داروزی خوشرو همش انشالله اویانه دارای 1500 میگن سودا میشه با 100 سم گذاشته میتیم. هارو دوشان خوبه دوتا چوالان یک تاش اختاب دست یک تاش مودا 1500 سودا میشه 1200 بزرگ پرسیده است 12 یالا دکو برای چوی شیرخور در مودا عربش بدست 450 سومونی سودا می شود. وقتی چیولان شده است 350 300 سومونی بزرگ پرسیده است. برای کلون دنتیده می شود 1400 ایداش 1300 بوده است. ایناش 1300 بود. این نرخ گفتگیش 200 300 کم میگیریم. Alişer Starşi 14 13 Molay garanti